салом ба ҳама ҳаводорони Барселона. Ман Муҳаммад Гаиров дар канали нави Барсатиҷи шуморо саимона шодбош мегӯям. Умедворам ҳама хубеду ба ҷо ва имрӯз кори ҳамаатон барор гирифтааст. Дӯстони хубам, фикр дорам бо ман розӣ мешавед агар аз номи канали Барсатиҷи ба мардуми Туркия ва Сурия изҳори ҳамдардӣ намоям. Худо фавқидагонро раҳмат кунаду ба онҳое ки наздикони худро дар ин фоҷиаи бузург гум кардаанд сабри ҷамил ато фармояд. Пеш аз он ки барои шумо ду хабарро расонем, биёед аввал доштаоро барои зудмаулдашон муборакбод гӯем. Ба онҳо пеш аз ҳама саломатӣ ва баъдан барори кору зиндагӣ бихоҳем. Ман гуфтам, шумо гуфтию гапо хуш шавед. Акнун хабарҳои ваъдагӣ. Пеш аз он ки дар бораи бозии дишаба бигӯем, ду хабарро чун ҳамешагӣ ба сами шумо мерасонем ва боварӣ дорам ки аз шуниданашон пушаймон намешавед. Овозаву овоза дар деҳа гапи тоза. Худо раҳмат куна ҳунармандони маъруфи тоҷик усто ва масторо. ҳамон вақтое ки гугирчӯ як тим буду, дафтар ду тим. ҳамин хел як суруди ҳаҷвӣ доштанд. Аммо хабари мо хабари ҳаҷвӣ нест, балки кам-кам ба ҳақиқат монандӣ дорад. Гап сари ин ки Нголо Канте бо Челси шартномаи худро тамдид накард. Пурсида мешавад ки ба мо чӣ? Не, ин хабар гуфти Игнат Петрович как раз ба мо дахл дорад. Гап сари ин ки дастаи лондонӣ бо ӯ шартномаи ду ҷамъи як баста нест, аммо Канте ду по дар як калош талаб дорад ки мебандед якбора 3 сола бандед, набандед Барселона меравам. Омадомади Канте бошад ба ҳақиқат хеле наздик нест. Медонед барои чӣ? Барои он ки Барселона ба ҷои Бускетс ҷойгузин мекобад ва аз Канте да варианти хуб дигар дар ягон ҷои дунё намеёбӣ. Тобистон вақте дар Тоҷикистон ҳаво 45 дараҷа гарм мешавад, дар Аврупо равзанаи трансферӣ ду табақа ҳуй мешавад ва ана дар ҳамон вақт Канте имкони ба Барса омадан дорад ё худ Барса имкони харидани Кантеро пайдо мекунад. Росте то он вақт агар ягон гапи дигар нашавад, бо назардошти осебпазир будани ӯ, албатта Барселона ҳини харидан ҳолати Нголоро ба инобат мегирад. Гуфти бобои ғулом мехаре ки шикастагие баъд чӣ? Хабари дигар ин аст ки айни замон дар мағозаҳои шаҳри Барселона аз ҳама зиёд футболкаи Гави, Роберт Левандовски, Педри, Ронал Араухо ва Усман Дембелеро харидорӣ мекунанд. ҳоло гап сари он намеравад ки чаро дар ин миён Бускетс ё Алба нест. Ин мардако кайҳо аз ин гапҳо баромадаанд ва шояд ягон ниёзам ба чунин реклама надоранд. Аммо гап сари он ки дар ин миён Ансу Фати нест. Бар тибқи хабарҳо барои ёфтани футболкаи Ансу Фати мебояд онро ба қавле заказ кард. Албатта як вақто ин футболкаро аз Дилхоҳ магазини Барселона харидан мумкин буду. Барои харидории он мисли як замон навбат дар мавзалеи Ленин буд. Аммо имрӯз аҳвол ҳамин аст ки ҳаст. Хуб, албатта умедворем ки футболкаи Фати ба мағозаҳои Барселона бармегарданд ва ҳам Нголо Канте ба Барселона меояд. Акнун биёед дар бораи бозӣ бигӯем, вале пеш аз он мехостем ки шуморо огаҳ кунам ки канали мо ба обуна шудани шумо сахт ниёз дорад ва дастгирии шумо кори моро осонтар мекунад. Агар боз зери ин навор як лайки ҷигарӣ монед, бовар кунед беҳтарин корро мекунед. Позаи ёнбошро гирифта бошед, пас рафтем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо ҳамавақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барсатиҷи соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Агар гӯем ки ин ғолибият ба Барселона бо мушкилӣ даст дод, гӯё чизе нагуфтем. Барселона бо азоби зор ин ғалабаро ба даст овард. Барои ин ғалаба бошад, хави чунин ҳайатро ба майдон овард. Тер Штеген дар дарвоза, Ронал Араухо ва Кристенсен дар хатти дифои марказ, аз канорҳо бошад Балде ва Кунде ҳуҷумҳоро дастгирӣ карданд. Миёнаи майдонро Де Йонг, Педри ва Фрэнк Кейси пурра карданд. Имшаб триои ҳуҷум бошад ба таври зайл буд. Левандовски, Рафиня ва Гави. Аз дақиқаҳои аввали бозии Виларреал нишон медод ки онҳо ба осонӣ бозиро ба лидери чемпионат доданӣ нестанд. Охир собиқ сармураббии Барселона Кике Сетьян ҳанӯз фаромӯш накардааст ки муқобили Барселона кадом усул кор медиҳад. Аммо лидер аст ва он айни замон Барселона ном дорад ки футболи ҳуҷумкораш ба зонуи чандин дастаҳои заргӯшҷигар ларза меорад. Агарчи Виларреал аз зумраи заргӯшҷигарон нест, аммо баъди ҳуҷумҳои сегонаи Барса ба пояш ларза даромад ва он то дақиқаи 18 идома карду баъд шикаст. Ин гол аслан
аз иштибоҳи дарвозабони Виларреал Пепе Рейна оғоз шуд. Ӯ натавонист дуруст тӯбро ба ҳамдастаи худ партояд ва бозингарони Барселона онро дар миёнаи майдон соҳиб шуданд. Левандовски бошад бо як паси кӯтоҳи оли ҷаноб Педриро 1-1 бо Рейна баровард ва гуфти бародарои рус там уже дело техники. Дар раванди қисмати якум Барселона чандин ҳолати голзаниро аз даст дод. Бахусус Левандовски ҳатто метавонист ҳанӯз дар дақиқаи сеюми бозӣ ҳисобро кушояд. Баъдан чанд зарбаи ӯро дарвозабон гардонид. Виларреал ҳам кам намеомад ва дар охири қисми якум Моралес қариб буд ки талхаи Тер Штегенро кафонад, аммо тӯб ҳамагӣ чанд сантиметр аз паҳлӯи дарвоза берун рафт. Дар қисмати дуюм ҳамчунин як футболи тунду тез идома кард ва довар то охири бозӣ 8 маротиба корти зардро аз ҷайби худ кашид. Аммо дар ин футболи тезу тун ҳамаи чиз буд ғайри гол. Рости Виларреал дар охири бозӣ тавонист як гол бизанад, аммо довари майдон Алехандро Эрнандес дасти худро бо ишораи офсайд боло бардошта умеди Виларреалро барои ақаллан мусовӣ кардани ин бозӣ як бора ба боди фано бурд. Тер Штеген бошад силсилаи хушк мондани дарвозаи худро аз гол боз нигаҳ дошт. Аслан дар ин бозӣ метавон бозии Араухоро дар хати дифоъ ва Де Йонгро дар миёнаи майдон зикр кард. Гуфти ӯ гапои ин бачаҳо просто класс бозӣ карданд, аммо унвони беҳтарин бозингари бозӣ ба муаллифи голи ягонаи бозӣ Педри дода шуд ва дуруст ҳам ҳаст. Ба ҳамин тартиб Барселона яке аз ғалабаҳои мушкили худро ба даст овард ки пеш аз як бозии хеле мушкили дигар бо Манчестер Юнайтед дар доираи бозиҳои Лигаи Аврупо албатта ба рӯҳияи Барса такони тоза бахшид. Муборакамон буд як ғалабаи мушкил, аммо хеле зебои Барселона. Баъди ғалаба Барселона 56 холи роҷиунақд ба даст орд ва акнун Реал дар паси сари Барса дигар нафас намекашад. Аммо Реал асту майдон ҳамвору тӯбгирд. ҳарчи шуданаш мумкин. Акнун дар ин ҳафта Барсаро ду бозӣ дар пеш аст. Рӯзи 16 бо Манчестер Юнайтед дар бозии Лигаи Аврупо ва рӯзи 19 бо Кадис дар даври Ла Лига. Хотиррасон мекунем ки ҳар ду бозиҳо дар Камп Nou баргузор мегарданд. Аз мо шумо танҳо мухлисӣ ва аз Барселона танҳо ғалаба. Умедворам ин чанд дақиқае ки бо мо будед вақтатон хуш гузашт. Агар чунин аст, пас мо низ хушбахтем ки тавонистем таби касеро ақаллан болида кардем. боварӣ дорем ки баъди ин хушҳолӣ ба канали мо албатта обуна мешавед ва зери ин видео бошад як лайки худро дареғ намедоред. барои имрӯз тамом. Худо ҳамаи мо шуморо аз офатҳои заминиву осмонӣ ва албатта аз бухтҳои дастаи дӯстдоштаамон нигаҳ дорад. Худо ёру Муҳаммад ҳамроҳатон. Гуфти Тер Штеген. Auf Wiedersehen.